хуш омадед ба канали ҳисор лайв. ба канали мо обуна шавед ва аз маълумотҳои рӯз бехабар намонед. ҳисор лайв. салому алайкум подписчикои азизи навозино. навори мо аз тарафи спечак то шаҳри ҳисор. чӣ хел ки шумо дархост карда будем, дархости шуморо ина ба ҷо овардастем, рафтем. аз тарафи дасти чап поликлиникаи рақами 14 бачаҳо хонаҳои навошона ҳамаш аз тарафи дасти чап. баъди 2-3 дақиқа ба Зарнисор мерасем. баъд аз Зарнисор то шаҳри ҳисор. бачаҳо Зарнисор дароза, лекин нест, дарозаро кандагиам номаълуми дар вуҷуд дароза мечаспонем. ҳозираҷо дарозаи Зарнисор нест. бачаҳо гаи чорякарон.
бачаҳо деҳаи шамбарӣ бачаҳо боғи гелос хахтон ин тарафҳоро шинохтем дархост хитон бачаҳо деҳаи ваҳдат шуроб ядро омадем
ساختین فورام خیلی هوای عجیب بود. هوا ابر لیکن باران نیست. مغازه خراسان центр Исо расидем. Ташаккур барои диққататон. То наварҳои оянда. канали мо обуна шавед ва аз маълумотҳои рӯз бехабар намонед.